ассалому алайкум балешои канали Авто ТВ. Созен хубен, саломатию насрино ҳама каса тенҷен. Худо соз бошен. Ирӯза видеонавор бо диққат гӯш кунен. Ман фақат хонаҳо, заминҳо қабул кардам. Шумо пешниҳод мекунед бо нархҳои арзон. Агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо боша, агар имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо роиш кунем, видеоша, маълумоташа мо рекламаи пасонаш мекунем, фурӯшта мегзорем. Лайкҳоро занен. Ирӯза навор дорем. Хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Ваҳдат дорем. аз шаҳри Бохтар хонаҳои арзон ҳастай. Замини фурӯшӣ, гарени арзон аз ноҳияи восеъ баҳри шумо тамошо кунен. Навори мада ҳози лайк буда дар канали ма ҷошта подписатсия ки дер накунӣ шербача. Вақте ки ман хонаҳои нав арзон реклама мекунам, SMS автоматик худда мерава. Качествои видеоро бо диққат фонли баланд карда монен. Элона ма сар мекунам. Навора бо диққат тамошо кунен. Бениҳоят хонаҳои арзон баҳри шумо. мерем ба сӯи хонаҳои Ирӯза. Мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳрбахш мегӯянд. 10 сотиқ замин масоҳат, 10 дар хона, 595 000 сум. Рақамҳои телефон 900 занг зан маслиҳат ки ёки 908 WhatsApp шунай. 24 сола аз номи канали Саудо ТВ. 2 та об дора, оғил, ошхона, таххона, 2 та баня, даруна беруна. дарахтҳои мевадиҳанда аз ҷумла шафтолу, зардолу, олув, себ, хурмо, хулас ҳамаи дарахтҳоро шербачаҳо дора. метавонед аз номи канали мо гап занед. дар наздикиш мактаб, масҷид, духтурхона, мағозаҳо ҳамаш наздикида, қатор ба қатор. аз ҷои таксиё то хонаро мега 5 сумда мерай, яъне ки 3 километр раҳ масофа. ба квартира ҳам мешава алиш карда. як ё духонага боша мақсад. палажениҳоро мебинем, алишам мекунем. ин хонара мақсад нимшам. ин хеле варианти фурӯшиам дора, яъне ки бо маслиҳат метавонем полӣ бихарен, метавонем нимша. 2 оила ба ҳазур зиндагӣ мекунад шербачаҳо. хулоси гап ки касоне ки мехара аз номи канали мо Саудо ТВ бо арзонтон мекуна. просто ҷои зурда касе мехара бурд мекуна. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи восеъ, деҳаи Кафтархона меган, ҳамун тарафо 65 000 сум бо маслиҳати хубам мекунаша. 6 сотиқ замин масоҳат дорад. агар харидори аниқ бошӣ мега, мақсад бо чақчақам мекунем. рақамҳои 981 дастӣ ёки +7 902 WhatsApp. наздикишда мактаб, масҷид, балниса ҳаст. об светам камбуд нест. мардум зиндагӣ дорад. гирди ҳамин замин полни маҳкам, ҷои зур. як мошин санги майда ҳам оварда рехтагиай. ҳамин участкаи дидесен савдо мешава бо нархи 65 000 сомонӣ. бо камтар мақсад чақчақам мекунад. касе ки харидори аниқ ҳастан марама занг зада маслиҳат кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа 350 000 сомонӣ меган. бо маслиҳати хубам мекунанд. 3 комната, 4 сотиқ замин масоҳат. срочна фурӯхта мешавад. ҳавлӣ фурӯхта мешавад, яъне ки дар совхози Ф Саидов, шӯъбаи 1 кӯчаи Саид Тағоев меган, ҳамун тараф назди завод. ҳавлӣ аз 3 ҳуҷра иборат буда, дорои шароитҳои хуб ва дар наздики мактаб, боғча, мағозаҳо, духтурхона, медпункт ҷойгир ҳастай. муомила хулас мешавад. бародари азиз, касоне ки мехара ҳамин рақамҳои 00 50 59 487 телефоношунай 24 соат занг занен. ҳамин хонаро агар маъқул боша рафта бихаринаш. чорум хонаро тамошо кунед. лайкотона ҳози бизанед шербачаҳо. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар тарафҳои ноҳияи Муъминобод, Хантарош меган, ҳамун деҳаи мақсад маҳаллаи ша намедонем. 240 000 сомонӣ бо нарх савдо мешавад. 3 комната, 11 сотиқ замин масоҳат дорад. ин тараф у тараф гирди хонара мақсад ки маҳкам кардаанд. ҳоҷат ба маҳкам кардан гирди хонаст. хонаи фурӯшӣ срочна фурӯхта мешавад. Хантарош пеши ферма мега. 3 комната ремонт мақсад дора. 2 тараф
веранд таххонаи 10 метра дарозиш мақсад зиндагӣ карда мешавад. маълумоти пурраша оиди ҳамин хона рақамҳои 918 16 16 19 занг мезанем мегирӣ. чор тараф маҳкам фундамент мақсад бо рехтагӣ хулас ҳамаш 100%. харидори аниқ занг занен омада бинен беҳуда занг назанен бо камтар муомила ҳам дора шербачо. мегзавем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе сино д 360 000 сум 4 комната 4 сотиқ замин масоҳат зарафшондаи ноҳияи сино д пости чоряккорон кӯчаи маърифати хулас ҳамуҷа пеши мактаб аз роҳи калон 700-800 метр то ҳавлера ҳаста якэтажа 4 сотиқ 4 комната ҳамом дар дарунай ошхона дар берун дегдонхона дора документ дора. харидори аниқ бошӣ агар занг биза амин рақамҳои 904 04 89 89 да бо камтар маслиҳатам мекунем. худотон бачаҳаку дидестен хона дар кадом ҳолатай. ин тараф чойлоби калон ангурожа мепаза худо хоҳад. хай стяжка кардагӣ шикатур кардагӣ ҳамаш хулас зур каравоти фасон задагӣ касе мехара бо камтар муомила ҳам хулас мекунаншад. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҷайҳун қумсангир дар қурған бародари азиз 120 000 сомонӣ ҳамин хонаи мебинен мақсад савдо мешавад. 8 комната 6 сотиқ замин масоҳат хона дар ноҳияи қумсангир қарор дорад. қишлоқи ҳабибобод пеши ҳафтхонаҳо муомила дора 6 сотиқ замин масоҳат 8 дар хона кардагӣ болош пӯшондагӣ ака фикр мекунам ки 120 000 мақсад меарзад чунки ҳози як дона тахта худаш 250 сомонӣ бародар азиз. хай бо худотон зангават карда аз номи канали мо савдо тв маслиҳат кунем бо арзонтон мекунам азиз. 120 бо савдо хулас мешава. фақат беҳуда зангават накунен. нашоти нархи навои хонаҳо худотон аввал навора бо диққат тамошо кунем баъд занг занем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ 250 000 сомонӣ 2 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳавлӣ фурӯхта мешавад яъне фурӯшӣ 6 сотиқа замин 2 дар хона баня кухнӣ ҳоҷатхона дарунушта хона ҳаму мега 9 километр болои 3 сотиқҳода и худаш 6 сотиқа ҳай ҳами территория 9 километр дӯстон 250 та бо савдо ҳам мешава. мардуме ки хостен аз ноҳияи рӯдакӣ мақсад хонаҳоро пешниҳод кунем ҳамеша мо ҳаракат кардем ки арзонтарша пешниҳоди шумо бикунем. бо хишти пухта хонаро бардоштагӣ даруни хона ремонтошон фасонай бад нест абои загӣ хулас дестен дар ҳолати хуб хона қарор дорад. камтар муомила мекунад 250 000 сум ҳозирашда. набор тамом мешавад бачаҳаку лайкро занен дар канал подписатсия кунен рӯи кунен замин хона мошино боша агар мо рекламаш мекунем фурӯшта мегзорем худтон эҳтиёт кунед. хай бародар азиз.